салом дӯстон, дар миёнаи ҳафта премер лигаи Англия бо баргузории бозиҳо мухлисони худро хурсанд мекунад. Ин аз он вобаста аст ки шумо ба кадом даста мухлисӣ мекунед. Як гурӯҳи зиёд пешпо хурдани Манчестер Ситиро интизоранд то ин ки интрига зинда шавад. Аммо Гвардиола акнун мисли танг аз болои ҳама гузашта рафтанӣ аст. Имшаб дастаи Брентфорд таслим карда шуд. Акнун бозиҳои навбатиро интизорем. То он вақт хабарҳои муҳим пешниҳоди шумо мегардад. Дӯстон, танаффуси кӯтоҳ ба анҷом расид ва футболи даставӣ низ баргашт. Дар миёнаи ҳафта моро тоб рақобатҳои интизоранд. Арсенал ба меҳмонии Вулверхэмптон меравад. А дар бозии марказии давр бошад, Ливерпул кӯшиш мекунад ки қаздияшро аз Лестер гирад. Оё Салаҳ метавонад баъди бозгашт аз Кубоки Африқо аввалин голашро занад? Тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Садио Мане омодааст ки қувваи худро дар дастҳои дигар бисанҷад. Бозингари сенегалӣ дар ин бора аллакай ба агентонаш маълумот додааст. Футболбози дастаи Ливерпул аз кӯдакиаш орзуи бозӣ кардан дар яке аз дастҳои беҳтарини Испанияро доштааст. Наҳангҳои уқёнуси футболии Испания Барса ва Реал мебошанд. Пас аз ин гуфтаҳо маълум мешавад ки Садио мақсади бозӣ кардан дар яке аз ин дастаҳоро дорад. Қарордоди кунунии бозингари сенегалӣ бо Мерисайдиҳо то соли 2023 амал мекунад. Агар Ливерпул бо ӯ шартномаи нав имзо накунад, пас тобистони соли ҷорӣ Мане чиптаи яке аз шаҳрҳои беҳтарини Испанияро мехарад, ё Мадрид ва ё Барселона. Ливерпул намехоҳад боз як бозингари дигарро то анҷоми муҳлати шартномааш нигоҳ дошта ӯро аз даст диҳад. Як сабаби дигари рафтани Садио Мане метавонад омадани Луис Диас бошад. Ин вингери ҷавон имкон дорад ҷойгузини бозингари сенегалӣ шавад. Суоле ба миён меояд ки Реал ё ин ки Барса. айни ҳол чунон менамояд ки Манеро бештар Барса ҷалб мекунад. Тибқи хабарҳо ба проекти хави дар Каталония бовар дорад ва зид нест ки ҷузъи аз он бошад. Гуфта мешавад ки Месси шахсан ба дӯстони каталонии худ тавсия додааст ки Манеро бихаранд. Ба дониши футболии Лео бояд шубҳа набошад. Садио андеша дорад ки ӯ дар Ливерпул ба максимуми худ расид ва дигар на даста ба ӯ ҳеҷ чиз медиҳад, на ӯ ба клуб. Мане ният кардааст ки бо дастаи дигар ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб шавад ва дар таърих номи ӯро ҳамчун беҳтарин бозингари африқоӣ ба забон оранд. Чемпионӣ бо клуби дигар дар Лигаи Чемпионҳо Манеро дар як саф бо Дидье Дрогба, Самуэл Этоо ва Ҷорҷ Веа мегузорад. Нархи ӯ аз 80 миллион кам нест. Агар каталониҳо мақсади ба даст овардани ин вингери сенегалиро дошта бошанд, пас бояд аз ҳозир ҳар тангаро таги болиш монанд то тобистон маблағи муайянеро барои ҷалби ӯ дошта бошанд. Дар Реал гапу чапи овардани Мане айни ҳол дида намешавад. Қаблан Зидан солҳои 2017 ва 2019 шахсан ҳавасманд буд ки Садиоро дар Мадрид бинад, вале акнун Зидан ба қавле ёнбош задааст. Мане бошад оҳиста-оҳиста ба Барса наздиктар мешавад. ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски дар Мюнхен худро хеле хуб эҳсос мекунад, аммо ӯ то охири карьера дар ин даста мондан намехоҳад. Лева ният кардааст ки давоми корномаашро дар Реал Мадрид гузаронад. ӯ аллакай дар ин бора ба агентонаш хабар додааст. Намояндаҳои ҳамлагари полшагӣ бояд дар мадди аввал пешниҳоди Реалро дида баъдан ба клубҳои дигар таваҷҷӯҳ кунанд. Шартномаи кунунии ӯ бо дастаи шаҳри Мюнхен тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Гуфта мешавад ки Роберт бо эҳтимоли зиёд қарордоди навро бо Бавария имзо намекунад. Агар ин масъаларо аз тарафи Реал Мадрид назар андозем, мадридиҳо пеш аз ҳама дар ин мавқеъ ба Холанд таваҷҷӯҳ доранд. Шахсони наздик ба Реал гуфтаанд ки дар нақшаҳои клуб харидани Левандовски набуд, вале моҳҳои охир ин андеша дар сатҳи роҳбарони мадридиҳо ҷо пайдо кардааст. Гап сари он меравад ки барои футболбози норвегӣ дастҳои зиёд мубориза мебаранд. Ҳамчунин саломатии агенти ӯ Мино Раёла рӯз то рӯз бад шуда истодааст. ҳама ин мадридиҳоро водор кардааст ки ба ҳамлагари полшагӣ таваҷҷӯҳ кунад. Ва аммо шумо як андеша кунед, Перес бори охир бозингареро калонтар аз 27 сола кай харида буд? Стили Флорентина овардани футболбози солхӯрда нест. Дуввум мавқеъ Левандовски. Ба ҳангоми зинда будани Бензема ба Реал Левандовски чӣ лозим аст? Гузашта аз ин агар Мбаппе ба Реал биёяд ва ба Винисиусу Карим ҳамроҳ шавад, дар ин ҳолат Левандовски омада Реал чӣ 3-3-4 бозӣ мекунад? Аммо агар Левандовски ба ҳар сурат ба Мадрид ояд, ин ба муддати чанд соли дигар хатти ҳамлаи мадридиҳоро қавитар мекунад. Синни соли ӯ ҳеҷ гап надорад. Крос, Бензема ва Модричам аз 30 болоянд, вале мисли онҳо ҳеҷ кас дар Реал бозӣ намекунад.
пойгоҳи мусиқавии Spotify ва Barça дар марҳилаи ниҳоии шартномаҳои ҳамкорӣ мебошанд. Ин ширкат сарпарасти титулии дастаи Барселона хоҳад шуд. Тибқи маълумотҳои ба дастрасида, дастаи каталонӣ аз ин ҳамкорӣ 280 миллион евроро ба даст хоҳад овард. Гуфта мешавад, ки Spotify баъзе аз шартҳои баробарияти Barça гузоштааст, ки ба мухлисон писанд нестанд, вале каталониҳо онҳоро қабул хоҳанд кард. Яке аз чунин шартҳо номи варзишгоҳи клуб аст. Баъд аз имзои шартномаи ҳамкорӣ, номи он Spotify Camp Nou хоҳад буд. Бо чунин ҷараёни кор баъди чанд сол барои ба даст овардани маблағ мо дар Barça номҳои мисли Spotify Pedri, Amazon Fati, Кола Бускес, Джессика Алба ва ғайраҳо хоҳем дид. Аз ин фоҷиа сохтан дар кор нест. Барои мисол варзишгоҳои Арсенал ва Боруссия ҳам бо номи сарпарастонашон ҳастанд. Барои иловаи ҳамин як номи Spotify ба Camp Nou дастаи Барселона ҳамасола 5 миллион евро ба даст хоҳад овард. Тибқи хабарҳо, маблағи ба дастовардаро аз ҳамкорӣ бо Spotify Лапорта барои ҷалби Эрлинг Холанд истифода хоҳад кард. Ин сиёсати Лапортаро метавон дуруст арзёбӣ ҳам кард. Ба Барселона айни ҳол ситораҳои пешсаф лозиманд, вагарна сарпарастон оҳиста-оҳиста шартҳо ва нархҳои ночизро пешниҳод хоҳанд кард. Лапорта барои дуруғгӯ нашудан бояд ҳатман Холандро биёрад бо ҳар баҳое ки набошад, вагарна аз Бартомеу фарқе нахоҳад дошт. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.